додгоҳи шаҳри Кӯлоб як мураббии кӯдакистони ин шаҳрро барои сӯзондани рӯйи ду кӯдак гунаҳкор донистааст. додситони кулли Тоҷикистон рӯзи 19 март гуфт, рухсорамои давлатро дар охири моҳи феврал бар асоси моддаи 174 кодекси ҷиноӣ айбдор карданд, вале мушаххас нагуфтанд ки ӯро чӣ ҷазо додаанд. ин моддаи қонун аз 11 то 29 ҳазор сомонӣ ҷарима ва маҳдуд кардани озодӣ ба муҳлати то 2 солро дар назар дорад. қаблан мураббӣ ва ҳамкоронаш гуфта буданд, касе рӯи кӯдаконро насӯзондааст, балки онҳо ҳангоми бозӣ тасодуфан ба бухории гарм расидаанд. ҳоло мавқеи онҳо ба ин хулосаи додгоҳ маълум нест. додситони кулли Тоҷикистон рӯзи 19 март гуфт, рухсорамои давлат дар моҳи ноябри соли 2020 рӯи ду кӯдакро, яке 4 сола ва дигаре 5 соларо барои ором нишастан бозӣ кардан бо қошиқи гарм сӯзондааст. ба иттилои расмӣ ташхис нишон додааст, ки дар ин ҳодиса кӯдакон зарари сабук дидаанд. дар оғоз гуфта мешуд, ки дар ин ҳодиса 4 кӯдак осеб дидааст, аммо дар парванда ва хулосаи додгоҳ дар бораи ду кӯдак суҳбат шудааст. дар маркази ташхиси тиббии додгоҳии Кӯлоб низ номи ду хурдсолро зикр кардаанд. чанде аз сокинони шаҳри Кӯлоб моҳи ноябри соли гузашта иддао карданд, ки як мураббияи кӯдакистони рақами 1 рӯи фарзандони онҳоро сӯзондааст. ҳангома Юсупова мудири кӯдакистон рӯзи 25 ноябри соли гузашта ба радиои Озодӣ гуфт, кӯдакон ҳангоми бозӣ ба печка ё бухорӣ бархӯрда рӯяшон осеб дидааст. яке аз волидайни кӯдакон ба радиои Озодӣ гуфта буд, чӣ гуна кӯдакон бозӣ мекунанду рӯяшон месӯзанд. хабарҳо дар бораи бадрафторӣ дар кӯдакистонҳои Тоҷикистон хеле кам нашр мешавад. соли 2012 дар пайи шикояти волидан аз бадрафтории масъулони боғчаи бачагонае дар Душанбе чанд масъули ин муассиса аз кор барканор шуда буданд.